ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Гарчанде ки видеои имрӯзаи мо кӯтоҳтарам бошад, вале беҳад чизои хушрӯбай дар назари ман. Марҳамат, тамошо кунед. Умед дорам писандтон мегарда. Ана мехай аднатонниё буромадай. Ино сезонаш гузаштагӣ буд, тамом шудагӣ буданд. Ҳозир бо ана мехай омадай бори навда. Бисёр хушрӯ. И сорти дуюм шай сорти якумаш нест. Нархи 100 сомонай бошад ки арзон шава. Марҳамат, беҳад хушрӯ. Рангошон аҷоибот ранго, шолошонам ҳам зард дора, ҳам сафед. Ҳозир шакли кушодагишам бо нишон медиҳам. Иҷада боша наино мода шидай. Ирмолчои майдачай аз таги сатр мебиёя. Анаи муҳрош боша аз пешонӣ мебиёя. Хушрӯай. Ҳозир агар амхе имконият шава, дар анамин сари ягон кас баста нишон медиҳам. Иҷада бинед чӣ хел хушрӯ омадай. Анамино аднатонниё баъд аз анами рам ҳастай шолдорако. Ино ҳамаш 100 сомонӣ, 95 мумкин тиянд. Нархи донаша гуфтастам дӯстони азиз. Касоне ки оптум мегирад, бо оптумда арзонай. На марҳамат. И видеоро ман аз Корвон тарафи пажарка якум ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам, якум дарвоза. Метавонед биёед ва бинед худтон. Ана хел румолои мрамор ҳастай. Рости ҳамин нархи ҳами бахшиши зиёд аниқ нестай. Ҳамира ман ба навор гирифтам, фаромӯш кардам нархаша пурсам. Боша ҳами 50 сомонай. Иҷада боша чӣ хеле ки мебинед анамин румол аз таги сатр бастан. Бинед чӣ хел хушрӯ мебиёяд анам румолчои майда. Ҳозир ино мода шудагиай нархошон. Нархи донаш 20 сомонай. Касе оптум мегира бо нависа мефаҳмонам. бинед аҷоиб хушрӯ. Се ранг дора. Сафед, тёмносиний ва сиёҳ. Худаш боша мехай секинҷаай. Материалаш резинкаяй. Резинкаи хеле трикотажный. Дар иҷа боша дӯстони азиз, аднатонниёро пурсида буданд королевский бархтора. Анами намудо ҳастай 500 сомон дӯстон. Беҳад хушрӯанд, рангошонам худшонам. Ва ман то ҳозира анаминоро якум сорт мегуфтам. Зеро дар интернетам, дар инстаграмам мебинӣ. Ҳаминора якум сорт гуфта пешниҳод мекунанд. Вале чун бозора дидам, дар бозор бо 1000 сомонашам ҳастай. Агар имкон шава ваёшам ба навор гирифта нишон медиҳам. Бинед чӣ қадр хушрӯанд и рангош, вале якум сорт нестанд.